Бачаи Зулбиё. Силсила филми тасвирӣ. Филми панҷум. Модарҷон, ман рафта бо ҷураҳоям бозӣ кунам? Рафта бозӣ кун, лекин эҳтиёт шав, ҷони модар. Кӯча пури мошин. Хуб шудааст, модарҷон. Салом, Манижа. Салом, Бежан. Салом, бачаҳо. Ана, Бежан ҳам омад. Акнун якҷоя бозӣ мекунем. Шумо ҳам биёед. Манижа, мо футбол бозӣ мекунем. Вафодор дарвозабон мешавад. Ман гол мезанам. Ту тамошобин шав. Вафодор, дар ин ҷо ист. Ой. Хато задӣ, Бежан, хато. Чияш хато? Поям лағжид. Ҳозир дубора чунон тӯб занам, ки Бежан, надав, исто. Ваф, ваф, ваф! Мошин, Бежан, мошин! Вой, чӣ гап шуд? Кани Манижа? Вафодор! Шумо дар куҷоед? Салом, Бежан. Салом, Симурғ. Ман дар куҷоям? Манижаю Вафодор куҷо шуданд? Ман туро ба кишвари афсонавӣ овардам. Барои чӣ? Мехоҳӣ хуб тамошо кунам? Не, ман ба ин ҷо бачаҳоеро меорам, ки қоидаи ҳаракати роҳро намедонанд. Чиро? Чиро намедонанд? Қоидаҳои ҳаракати роҳро. Ҳамин роҳу роҳгардӣ ҳам қоида дорад? Бале, қоидаҳои аҷибу муҳим дорад, ки донистани ҳар яки онҳо ба бачаҳо шарт ва зарур аст. Агар ту ин қоидаҳоро донӣ ва риоя кунӣ, аз кӯча ба хонаатон албатта сиҳату саломат бармегардӣ. Ман ҳар рӯз сиҳату саломат бармегардам. Лекин имрӯз баръакс шуд, Бежанҷон. Охир саҳл монда буд, ки туро мошин занад. Хайрият, ки Манижа фарёд заду ман ҳозир шуда туро бардоштам. Наход, ҳа, ба ёдам омад. Тӯбро гирифтанӣ шуда ба рӯи роҳ баромадаму. Ана акнун ҳушат ба сарат омад. Барои наҷот доданат ташаккур, Симурғҷон, аммо ман қоидаҳои роҳро аз куҷо омӯзам? Аз куҷо мешуд? Албатта, аз роҳ. Ана дар ин пайраҳа қадам зан. Ин пайраҳа туро ҳатман ба ҷои зарурӣ мебарад. Ташаккур ба ту, Симурғи меҳрубон. Худатро эҳтиёт кун. Оҳо, чӣ хел кӯчаи калон, чӣ қадар мошини бисёр! Дар он тарафи кӯча яхмоз мефурӯшанд. Ба он тараф гузаштан лозим. Як, ду, се, ба пеш! Ист. Ту чистӣ? Бежан, ту маро нашинохтӣ? Ман чароғаки раҳнамоям. Чароғаки чӣ? Чароғаки раҳнамо. Магар ту маро дар шаҳри худатон ягон маротиба надидаӣ? Не, ягон бор ҳам надидам. Ана халос. Бачаҳо, шумо ҳам маро намешиносед? Чароғаки раҳнаморо дар канори роҳи мошингузар дидан мумкин аст. Кӯчаҳои шаҳри мо пур аз чароғаки раҳнамост. Ман чароғакҳои ҳархеларо дидам. Баъзеашон якчашма, баъзеашон дучашма, сечашмааш ҳам мешавад. Боз чароғакҳое ҳастанд, ки шумурда метавонанд. Онҳо нишон медиҳанд, ки чӣ қадар сабр кардан лозим аст: як дақиқа ё ним дақиқа. Дидӣ, Бежан, маро ҳама мешиносанд. Ман барои аз роҳ гузаштан ба одамон ёрӣ мерасонам. Баръакс, чароғак, барои аз роҳ гузаштан ту монеъ шудӣ. Бежан, ман вақте монеъ мешавам, ки аз роҳ гузаштан хатарнок бошад. Навакак туро барои он боздоштам, ки мошинҳо мегузаштанд. Пас чӣ бояд кард? Ман чӣ тавр ба он тараф гузарам? Ман ба ту ёрӣ медиҳам. Агар ман сурх шавам, исто, сабз шавам, гузар. Инро ҳама медонанд, фақат ту намедонӣ. Мана, аз тамошобинон пурс. Бачаҳо, оё шумо ишораҳои чароғаки раҳнаморо медонед? Чароғаки раҳнамо рангоранг аст: сурху зарду сабз. Агар чароғак сурх бошад, кӯчаро гузаштан мумкин нест. Агар чароғак зард бошад, бояд ба гузаштан тайёр шавӣ. Вақте ки чароғак сабз шуд, саросема нашуда гузар. Чӣ тавр? Илтимос, як бор дигар такрор кунед. Чароғаки раҳнамо рангоранг аст: сурху зарду сабз. Агар чароғак сурх бошад, кӯчаро гузаштан мумкин нест. Агар чароғак зард бошад, бояд ба гузаштан тайёр шавӣ. Вақте ки чароғак сабз шуд, саросема нашуда гузар. Ташаккур, акнун фаҳмидам. Агар чароғак сурх бошад, роҳро гузаштан мумкин нест. Агар чароғак зард бошад, бояд ба гузаштан омода бошем. Вақте ки чароғак сабз шуд, саросима нашуда гузаштан лозим. Тамоман осону бехатар будааст ку? Мошинҳо истода ба ман роҳ доданд. Ташаккур ба ту, чароғаки раҳнамо. Хоҳиш мекунам, фаромӯш накун: ранги сурх гузаштан манъ аст, ранги зард омода шав, ранги сабз марҳамат, ба пеш ҳаракат намо. Акнун фаромӯш намекунем. Хайр. Роҳи сафед. Эҳе, боз як роҳи дигар ку? Акнун чӣ хел гузаштанамро медонам. Не, не, инаш чароғаки тамоман дигар. Дучашма. Пештараш сечашма буд. Боз рақам дорад. Барои чӣ? Ман ҳам чароғакам, Бежан, ҳайрон нашав. Фақат ду чашм дорам: сурху сабз. Дуруст, лекин рақамҳо барои чӣ лозиманд? Чаро зуд зуд иваз мешаванд? Рақамҳо барои он лозиманд, ки аз роҳ гузаштани ту осонтар шавад. Агар бубинӣ, ки вақт бисёр аст, мегузарӣ. Агар бубинӣ, ки 4-5 сония вақт мондааст, сабр мекунӣ. Фаҳмидам, ту тамоман осону содда будаӣ. Ташаккур. Эҳе, ин роҳ чароғак надорад ку? Чароғакаш дар куҷо бошад? Бачаҳо, шумо онро мебинед? Ман ҳам намебинам. Чӣ бояд кард? Бечароғак чӣ тавр аз роҳ гузарем? Бачаҳо, ба ман ёрӣ диҳед. Чӣ кор кунам? Агар чароғак набошад, бояд гурхарро пайдо кунем. Акнун дуруст шуд. Гузаргоҳи рахрахи сафед барои одамон аст. Ману модарам дасти якдигарро гирифта ҳамеша аз гузаргоҳи рахрах мегузарем. Маҳз аз ҳаминҳо ба он тарафи роҳ бояд гузарем. Ташаккур ба шумо, бачаҳо. Офарин, акнун мегузарам. Яку, ду. Исто. Ой, барои чӣ истам? Кӣ гап зад? Ин манам, гурхар. Магар намебинӣ? Бежанҷон, ту ин қадар саросемаӣ? Ба куҷо шитоб дорӣ? Ман ба он тарафи роҳ гузаштаниям. Ту ба тарафи чап нигоҳ кардӣ? Не, барои чӣ ба тарафи чап нигоҳ кунам? Агар чароғак набошад, бояд аввал ба тарафи чап нигоҳ кунӣ. Ин қоидаҳои оддитарини аз роҳ гузаштан аст. Боз қоида? Зудтар фаҳмон, ман ба хонаамон рафтан мехоҳам. Бо хоҳиши том. Бояд роҳро танҳо аз болои ман гузарӣ, лекин аввал ба тарафи чап нигоҳ кун. Бубин, ки ягон мошин нест ё мошин хеле дур аст, марҳамат, гузар. Аммо дар байни роҳ як лаҳза боз истода ба тарафи рост нигоҳ карданат лозим аст. Агар дар ин тараф ҳам мошин набошад, роҳи худро метавонӣ давом диҳӣ. Оҳо, акнун фаҳмидам. Аввал ба тарафи чап, баъд ба тарафи рост. Дуруст гуфтам? Дуруст гуфтӣ. Офарин. Акнун гузашта метавонӣ. Аввал ба тарафи чап менигарам, баъд ба тарафи рост менигарам. Ура! Аз роҳ гузаштам. Ташаккур ба ту, гӯрхар. Намеарзад. Қоидаҳои ҳаракат дар роҳро фаромӯш накун. Ташаккур. Ҳаргиз фаромӯш нахоҳам кард. Роҳи сафед. О, чӣ қадар зебо! Инҳо чӣ бошанд? Инҳо аломатҳои роҳанд. Онҳо барои риоя намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба мо ёрӣ мерасонанд. Онҳо чиро ифода мекунанд? Ҳар аломат маънои хос дорад. Масалан, ин аломати диққат, бачаҳо. Онро дар назди мактабу кӯдакистонҳо мегузоранд. Вай ронандаҳоро огоҳ мекунад, ки аз ин ҷой бачаҳо мегузаранд. Дар наздикии кӯдакистони мо ҳам чунин аломат гузошта шудааст. Ана ин аломат бошад, гузаштани пиёдагардҳо манъ аст. Оҳо, то чӣ андоза ҷиддию қатъӣ? Албатта, ҷиддӣ. Ин аломат мефаҳмонад, ки аз ин ҷой гузаштан қатъиян манъ аст. Оре, ана ин аломатро ман медонам, чӣ маъно дорад. Аз рӯи ин хатҳои рахрах гузаштан мумкин аст. Офарин, Бежан, дуруст гуфтӣ. Ин аломати гузаргоҳи пиёдагардон аст. Бале, акнун ман медонам, чӣ тавр аз роҳ гузаштан лозим. Ман тамоми қоидаҳои роҳро омӯхтам. А, Бежан, агар ин тавр бошад, вақти ба хонаатон баргаштан расидааст. Ура, ура! Акнун, Бежан, чашмонатро пӯш. Ба ман чӣ ҳодиса рух дод? Магар хоб дидам? Э, напурс. Ту қариб ки ба зери чархи мошин афтида будӣ. Чаро ту ба роҳ давида баромадӣ? Бубахшед, амакҷон, ман дигар хато намекунам. Магар намедонӣ, ки Медонам, амакҷон, акнун ҳамашро медонам. Дар роҳи мошингузар бозӣ кардан мумкин нест. Танҳо аз гузаргоҳи рахрах ё ҳангоми сабз шудани чароғаки раҳнамо аз роҳ гузаштан мумкин будааст. Ҳамаи инро аз куҷо омӯхтӣ? Ҳозир ҳамашро ба шумо нақл мекунам. Бубахшед, амакҷон, ман дигар дар роҳ бозӣ намекунам. Тасаввур мекунед, ман дар кишвари афсонавӣ будам. Боз аз худат ягон чӣ бофтанӣ? Ҳеҷ чиз нафаҳмидам. Зудтар бигӯ, ки чӣ дидӣ. Ҳозир мегӯям. Биёед, аввал бо бачаҳо хайру хуш кунем. То боздид, дӯстони азиз. Хуш бошед, бачаҳо.